дар мактаби байналмилалии контакти шаҳри Исфара рӯзи дарҳои кушод баргузор гардид. Толибилмон аз мактабҳои шаҳру деҳоти Исфара ҳамроҳи волидайн ва устодони худ бо мақсади шиносоӣ бо шароити таҳсилу ҳунаромӯзӣ, дастоварду имкониятҳо дар рӯзи дарҳои кушод фаъолона иштирок намуданд. дар ҷараёни чорабинӣ мушовири муассиси таълимгоҳ Музаффар Холиқзода ва сарвари мактаб Қосимҷон Аноров ба толибилмони муассисаҳои таълимии шаҳр дар бораи фаъолияти таълимгоҳ, шароитҳои таҳсилу илмомӯзӣ маълумотҳои муфассал пешниҳод намуданд. аз ҷумла гуфта шуд, ки имрӯзҳо дар ин муассисаи бонуфузи таълимӣ қабули хонандагон ба гурӯҳҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ аз синфи 1 то 11 барои соли хониши 2023-2024 идома дорад. бояд тазаккур дод, ки дар таълимгоҳ шароитҳои созгори муосир барои илмомӯзӣ фароҳам гардида, раванди таълим бо истифодаи технологияҳои нафтарини таълимӣ, ки ба баланд бардоштани салоҳиятнокии амалӣ ва малакаҳои ҳамаҷонибии хонандагон нигаронида шудааст, роҳандозӣ мешавад. имрӯзҳо дар ҷумҳурии ҷавони мо, ҷумҳурии соҳибистиқлоли мо бо ташаббус ва ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи маориф ба яке аз соҳаҳои рушдкунандаи ҷомеа табдил ёфтааст. мисоли ин гуфтаҳо мактаби байналмилалии контакт дар шаҳри Исфара мебошад, ки бо ташаббуси соҳибкорони ватанӣ бародарон Исроилҷон ва Нарзуллоҷон Улмасовҳо сохта ба истифода дода шудааст. мактаби байналмилалии контакт ба сатҳи ҷаҳонӣ ҷавобгӯ буда, дорои тамоми таҷҳизот ва лавозимоти муосири ҷавобгӯ ба стандартҳои байналмилалӣ мебошад. дар мактаби байналмилалии контакт хонандагон бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ илм омӯхта, инчунин дар маҳфилҳо дониш ва малакаи худро такмил медиҳанд. маҳфилҳои гуногун аз қабили мусиқӣ, рассомӣ, маҳфилҳои омӯхтани таълим ва меҳнат, маҳфили варзишӣ, маҳфилҳои шоҳмот дар муассиса фаъолият менамоянд ва хонандагони мо дар озмунҳои дохилии ҷумҳуриявӣ, озмунҳои берун аз ҷумҳуриявӣ иштирок намуда сазовори ҷойҳои ифтихорӣ мегарданд. ногуфта намонад, ки дар муассисаи байналмилалии контакт омӯзгорони гуногун аз давлатҳои хориҷи дур ва хориҷи наздик, инчунин омӯзгорони беҳтарини дохилӣ фаъолият менамояд. ва имрӯз мо хушҳол аз он мебошем, ки дар чунин як муассисаи зебо ва замонавӣ фаъолият менамоем ва хонандагонро тарбия намуда оянда кӯшиш мекунем, ки хонандагони мо соҳиби илм, дониши замонавӣ гарданд ва ба ватани азизи мо Тоҷикистони маҳбуб хизмат намоянд. марҳамат ба мактаби байналмилалии контакт ба фарзанди худ ояндаи некро тақдим намоед. мактаб дорои 40 синфхонаи ҳар кадоме бо 20 ҷои нишаст буда, ҳамчунин 12 синфхонаи маҳфили шоҳмот, расмкашӣ, мусиқӣ, 2 кабинети информатика, химия, биология, физика, омодагии дифои ҳарбӣ, китобхона бо адабиёти гуногун ва китобхонаи электронӣ мавҷуд аст. дар синфхонаҳои таълимии муассиса омӯзгорони соҳибтахассус бо истифода аз асбобу аёниятҳои дарсӣ бо хонандагон машғулият мегузаронанд. дар мактаб забонҳои русӣ ва англисӣ хеле амиқ омӯзонида мешаванд. омӯзишро омӯзгороне ба уҳда доранд, ки аксари онҳо таҷрибаи бои педагогӣ дошта, соҳиби унвонҳои баланди илмӣ мебошанд ва аз Федератсияи Россия, кишварҳои Аврупову Африқо даъват шуданд. имрӯз дар муассисаи таълимии байналмилалии контакт, ки бо ташаббуси соҳибкорони муваффақ ва ҷавонмарди тоҷик Исроилҷон ва Нарзуллоҷон Улмасовҳо таъсис дода шудааст, рӯзҳои дарҳои кушод баргузор гардид. дар ин чораҷоӣ басо муҳим падармодарон ва хонандагони зиёд сокинони Исфара иштирок намуданд. ин чораҷоӣ дар сатҳи хеле баланд баргузор гардид. дар ин чораҷоӣ мо иштирок карда ба он муваффақиятҳо ва комёбиҳое, ки дар ин солҳои ниҳоят кӯтоҳи баъди таъсисёбӣ муассиса ноил гардидааст шинос шудем. инчунин ба мо иштирокчиёни ин чораҷоӣ омӯзгорон роҳбарияти муассиса аз шароитҳои таълим, аз шароитҳои будубоши хонандагону омӯзгороне, ки дар ин таълимгоҳ мехонанду фаъолият мекунанд, моро ошно сохтанд.
از حجره‌های تعلیمی مجهزی در سطح بین المللی تشکیل شده ما واقف گشتیم که این مکتب میتواند آن شاگردانی که فرا گرفته است در سطح بلند بین المللی تعلیم و تربیت نماید که این بسا باعث افتخار ما تاجیکان است. آنهایی که میخواهند فرزندانشان صاحب علم و دانش عمیق داشته باشند، تربیت کامل گرفته باشند، زبانهای بسیار آموزند، از تجربه های پیشقدمی اهل علمی جهانی باخبر باشند، میتوانند در این مکتب فرزندانشان را به تعلیم فرا گیرند و البته از این خودسم میشن. در مؤسسه تعلیمی بین المللی به هنرآموزی خوانندگان نیز توجه خاصه روانه شده صنفخانه‌های برهوا و علاهیده تعلیمی مهنت برای پسران و دختران که با دستگاه و تجهیزات ضروری تأمین است تأسیس داده شده است. در مؤسسه تعلیمی همچنین برای گذرانیدن چاره‌بینی‌های معرفتی، فرهنگی و ورزشی تمام امکانیت‌ها فراهم آورده شدند. در این راستا تالار مجلس با 300 جای نشست، انشاءات ورزشی کشاده و بالاپوشیده، میدانچه فوتبال و همچنین آشخانه برای 350 نفر در اختیار طالب علمان قرار دارد. در مکتب به رشد ورزش توجه خاصه ظاهر گردیده در تعلیمگاه شرایط‌های سازگار معاصر برای مشغول شدن به ورزش فراهم گردیده خوانندگان امکان دارند در صنفخانه جهازانیده شده محفل شاهمات مهارت خود را صیقل دهند. همچنین گفته شد که با مقصد راه اندازی کارهای تربیوی و معرفتی و فراغتی ساعت‌های تربیوی، میزهای مدور، کنفرانس و شب‌نشینی‌ها و ملاقات و واخوری‌های سودمند دایر گردیده طالب علمان در فستیوال و آزمون‌های شهری و ولایتی با موفقیت برآمد می‌نمایند. Учусь в этой школе, международной школе «Контакт». Здесь есть все. Здесь я научился многому. Победил в Олимпиаде по биологии и занял в республике 3-е место. Тут очень хорошие учителя, столовая. Тут все отлично. Тут особенно главное обучение. Обучение тут с 8 часов утра до 4 часов вечера. В этой школе очень здорово. Приходите. маврид ба зикр аст ки барои хонандагони болаёқат ғолибони олимпиада ва озмунҳои ҷумҳуриявӣ тахфифҳо ва таълими ройгон пешбинӣ карда шудааст. хонандагони муассиса баъди хатм имкон доранд ки ба донишгоҳҳои олии тоҷикистон, федератсияи русия ва аврупо тариқи буҷавӣ дохил шаванд.